моҳи июни соли ҷорӣ дар гелмики Туркия мусобиқаи байналмилалӣ ва семинари омӯзишӣ оид ба каратедо ҷараён гирифт, ки дар он кишвари моро 4 нафар варзишгарони Федератсияи каратедо ҷундокани Тоҷикистон намояндагӣ карданд. Нахуст онҳо тӯли 4 рӯз дар семинар оид ба баландбардоштани маҳорату малака бо ҳам мубодилаи таҷриба намуда, баъдан дар сабқати байналмилалӣ маҳорати худро муаррифӣ карданд. Дар ин мусобиқаи бонуфуз, ки бо иштироки беш аз 2000 варзишгар аз 20 кишвари ҷаҳон баргузор шуд, каратешиёни мо аз худ маҳорати баланд нишон дода, соҳиби як медали тилло ва як нуқраву биринҷӣ гардиданд. Аз ҷумла варзишгари маъруфи тоҷик Мираббос Мирзоев дар ин мусобиқа ҷойи аввалро ишғол намуда, сазовори медали тилло гардид. дар мусобиқа иштирок кардем, семинар гузарондем 2 рӯз. семинарҳо бисёр назм буд, сертификат гирифтем ва дар мусобиқа иштирок кардем, ҷойи аввал гирифтем. мусобиқа бисёр зӯр шуд. ҳар давлатҳо буданд, давлатҳо зиёд буданд, 10-12 мамлакат буданд: Сербия, Македония, Эрон, Туркия, O'zbekiston, Tojikiston, бисёр давлатҳо буданд. хурсандам, ки ҷойи аввалро гирифтам, байрақи тоҷикро бардоштам. ҳаракат мекунем бо болотар равем, байрақи тоҷикро болотар бардорем. варзишгари дигари мо Фозилҷон Ахмедов дар ин мусобиқаи байналмилалӣ якбора соҳиби 2 медал, нуқраву биринҷӣ шуд. бояд қайд кард, ки бо шарофати соҳиби истиқлолии кишвар варзишгарони мо имрӯз имкон доранд дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилаливу ҷаҳонӣ ширкат варзида, кишвари моро муаррифӣ кунанд. ҳангоми бозгашт парчамбардорони кишварро дар маркази вилояти Суғд, роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хуҷанд, собиқадорон ва масъулини соҳа истиқбол гирифта, онҳоро бо дастоварди навбатиашон муборакбод гуфтанд. тавре ки раиси Федератсияи каратедо ҷундокани Ҷумҳурии Тоҷикистон Фозилҷон Ахмедов қайд кард, ки маҳз натиҷаи таваҷҷӯҳу дастгирии ҳукумати кишвар нисбати соҳа аст, ки имрӯз варзишгарони моро дар хориҷи мамлакат мешиносанду гарм истиқбол мегиранд. дар ҷумҳурии Турсия мусобиқаи байналхалқӣ доир гардид. дар ин мусобиқа варзишгарони тоҷик рафта парчами Тоҷикистонро боло бардоштанд. мусобиқа дар сатҳи баланд гузашт. зиёда 20 давлатҳо иштирок карданд. ман миннатдории самимии худамро ба асосгузори сулҳу ҳаракати миллӣ мерасонам, ки Тоҷикистон давлати моро ҳамчун давлати ягона демократии дунявӣ дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ карданд. мо варзишгарони тоҷикро дар Турсия бисёр гарму самимӣ моро пешвоз гирифтанд. бояд гуфт, ки Федератсияи каратедо ҷундокан яке аз федератсияҳои пешсафи вилоят маҳсуб ёфта, дастпарварони он мунтазам дар чорабиниҳои варзишӣ ширкат меварзанд. давоми нимсолаи аввал каратечиёни федератсия дар 4 семинар ва 5 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуда, сазовори 20 ҷойи ифтихорӣ гардиданд. акнун варзишгарон ба чемпионати ҷаҳон оид ба каратедо омодагӣ мебинанд, ки он моҳи августи соли ҷорӣ дар Токио баргузор мешавад. Рамзия Ҷӯраева, Валиҷон Дӯсматов, Азия.